марҳамат. Land Cruiser Prado 2006 тага. Бо диққат навора то охират тамошо кунед. 228000 сомон бо муомила. 1 сола ҳуҷҷат утил дора. То охири сола ҳамин моҳ буд мешаванд танировкаш. ҳамин моҳ танировкаш тамом мешуда. Пневма доштай охири моҳ. Нигоҳ кунед, диска чакор одной, балоном нав. Машин ягон деталиш кор надора. Партрони пеш қафо, задни камера. 6 тага. Марҳамат, харидоро боша, навора то охира бо диққат тамошо кунед. Расходиш хела ҳолати балонош чанқа 14 литр дар 100 километр расходиш на партрони қафо. Пневмош қойдавия, мотор, коробка. Машин Дубай, тамошо кунед. Чанқа гаштага медони? Климати қафо. Бабек ша медони чанқа? 200,000, 300,000 чанқа, 300,000. 4 дар электро лифт. Анахак Дубай гуфтем мультирул надора. Марҳамат, харидоро боша, баргефт доштай. Люк доштай машин. Олмати балони. Хансанадаш қойдои будай мақсад. Хай харидоро боша, марҳамат. Мардум, марҳамат. Боз як машини арзони дигар, нархи Opel Astra G. BMW E90 тройка. Солаш 2007, мотор 3 бензин. Тамошо кунед. Тонировка ҳуҷҷатош 8 моҳ. Утил дора? Утил дошта. Люк чихелик десем машин краска кор надора. Номеро падарка. Гарени бад на ҳолати балонош. Каси успед кард ошава 68000 сомон бо муомила дора ака. Бо муомила дошта. Автомат. Мотор коробкашда гарантия метам. Мақсад дилпир, диско родной. Спойлер чаша аҳамиятин. Биё беги. Айҷойка, беҷиқиш. Марҳамат, салон 4 дар электропакет. Коробка автомат, ҷостикдор. Марҳамат, харидоро боша. Алоқа даброин. Нархи дастрас гуфтаган. Бакаи бед мендоштай. Варианти алиш нест, фақат фурӯш шерои нарх. Номеро падарка. Лайк, аввал лайкҳоро бизанед, меҳмон бошем, подписатсия кунед. Мошини арзон мода бисёр мерафта.